Салом, дӯстони азиз, худо нигаҳдорту. Дӯстон, видео кӯтаҳакай. Ростиш, ака, аз барои худо мехоҳем, ки хизмат кунем дар бародаро. Ягон сум надодам, бубуге. Дар кадме гӯшти гов дар кора, ай названи видеоро фаҳмиде, гӯшти гов дар кора, ба дари хонатона. Дар Москва 200 чанд кило гӯшт дора як бародар, ҳозир дар мошин шанд, дар худи Москва фир гашта истода. Метавонед, ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Гӯшти гов ай 20 кило зиёд ки бигире, уна говошам қакми, уна бибине, тайлоқ пайлоқа, тайлоқш мегӯян қишлоқи мо. Бибинед, ҷура, агар ки маъқул тушид, иншоалло ба дари хонато гӯштотон, каде гӯшти ҳалол, фақат дар Москва, дар территорияи Москва, Московский область. Номаш Ҷамабой, занг бизанед, гӯштҳоро заказ кунед, ба хонаотона бибара. Як масъала иш. Баъди, иншоалло, дӯстони азиз, мемонам, кадме дар метрои Люблино ҳиҷома кардани, бире ҳиҷома кунед, дӯстон. Иншоалло, бо дар ҳаққи мо дуо кунед, туҳфаотона бигиред. Ассалому алайкум. Занг бизанед, гӯштото заказ кунед, кадме гӯшти ҳалол дар кора, гӯшт бигиред. Видеоам деҳқониён ҳеҷ гам надора, аз бори худо. Салому алейкум, дӯстони азиз. Метавонед, ки ба ҳазур биёед, метрои Люблино, улица Таганрогская, дом 11 ёки дом 11, корпус 3, номро 925 414 16 17. Дӯстони азиз, ина бинед, ҳиҷома ай сар, ай пушт, ба тамоми саҳна. Дӯстони азиз, аз шуморо як совет метиҳем, ки вақте ҳиҷома меоед, ҳаракат кунед, ай сар гирифтане бошед, саротона кал кунед, то ки ҳамун хуни ғайҷи дар таи пӯстаи дӯстон хушрӯ бурояд. Баъд баъзеош меоянд: «Ака, ба асал бигӣ, ба исус мешава гирифта». Ӯ фоидае, ки сари кал мешава, намешава. Ина массаж пассаж, ҳама бародаро, массажҳои хуб, фитобочкаҳо, метавонед иншоалло фитобочкаҳоро тамошо кунед. Фитобочка, ҳамаи хизматрасониш, дӯстони азиз, дамо 2000. Худо нигаҳдор, интизори шумо, дӯстони меҳрубон. Хайнеҷа бачаҳо бочка ки дуромадан, телевизор тамошо мекунанд. Ба ҳазор. Баъд ина доруҳоро нишон медиҳем. Доруҳо, дӯстони азиз, тамоми намуди доруҳо дар мо дида мешавад. Ҳамёра метавонем ба тамоми шаҳрҳоро равон кунем, ба воситаи пошта, ба воситаи, дӯстон, чи СДЭК равон мекунем. Агар ки биёй ба иҷара, яъне ки бо арзонанд. Инҷа бо дору, ҷойнамоз, қуръонҳо, тамоми намуди хизматрасонӣ дар ҳамин ширкати мо, Тоҷикон ҳиҷомаи метрои Люблино, дида мешавад, дӯстони азиз. Хай, чӣ бугум дигар? Дар хизмати шумо, интизори шумо, дӯстон. Барои тамоми намуди дардҳо ҳастае, барои простатит, чёрный тмин, қуръонҳо, барои мӯи сар, барои кирми шикам, ҳаррӯи ҳама чиз. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум.